салом дӯстон, чӣ хеле ба мо шумо маълум аст, Роналду муддатест ба блогерӣ дар YouTube машғул аст ва аллакай рекордҳои зиёде рӯ шикаст. Канали бозингари португалӣ дар таърихи платформа аз ҳама тез рушдкунанда аст. Криш 1 миллион обуначиро ҳамагӣ дар 1.5 соат ҷамъ кард ва ӯ инчунин рекорди ҷаҳонӣ оид ба обуначиён дар 24 соатро дорад, яъне тақрибан 19 миллион. Дирӯз навори навбатии Криштиану ба нашр баромад ки меҳмони Роналду MrBeast, муаллифи бузургтарин канали YouTube бо аудиторияи 331 миллион обуначӣ шуд. мо қисматҳои ҷолиби ин суҳбатро имрӯз бо забони тоҷикӣ манзуратон мегардонем. ҳатман обуна шавед ва моро то охир ҳамроҳ бошед. ёдовар мешавем ки Ал-Насри Криштиану шоми имрӯз бо Ал-Кадисия барои 3 имтиёз бозӣ хоҳад кард. Барои Ал-Наср ғалаба дар ин бозиҳо муҳим аст, то ин ки дар ҷадвали мусобиқа ба Ал-Иттиҳод наздик шавад. оё Роналду метавонад ба дастааш ғалаба орад? тамошои ин бозиро бо 1x ҷолибтар гардонед ва ҳамзамон фоидаи пулӣ ба даст оред. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, дар аввалин пардохт то 8000 сомон бонус бо промокоди ТАЧФУД пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. вақте ки ту фаҳмидӣ ки ман канал кушодам, чӣ фикр кардӣ? ман медонистам ин чиз мешавад. ростӣ фикр кардам ки моҳи аввал 20 ё ин ки 30 миллион обуначӣ мешавад. вақте ки ту 60 миллион кардӣ, гуфтам худоё, ин рекорди такрорнашаванда аст. пештар ҳамагӣ 20 миллион ҷамъ кардан рекорд буд ки он аз ман буд. 60 миллион бошад даҳшат шуд. ту 60 миллион обуначиро дар чанд вақт ҷамъ кардӣ? шояд 13 сол. бале, вақти зиёдро гирифт. ту фикр мекунӣ ман аз ту мегузарам? не. ин аз кори ту вобаста аст. агар дигар футболбозонро даъват карда бо онҳо суҳбатҳо гузаронӣ, ту ҳамаро мекафонӣ. гап сари ритми кориро фаҳмидан аст. не, ин рекорд дар ту монад. ман онро намешканам. ту миллиард обуначӣ дорӣ. ман ин шумораро дар YouTube мехоҳам дошта бошам. тасаввур кун. мешавад. Не ки вақт мегирад. ҳозир 324 миллион дорам. ту канали маро дидӣ? албатта. чӣ фикр дорӣ? ту то ҳол футболбози касбӣ ҳастӣ. ҳамагӣ мехоҳанд бо ту суҳбате дошта бошанд. ин имкон медиҳад ки мусоҳибаҳо сабт кунӣ. масалан метавонӣ Том Бреди ё ин ки Спид ва дигар номҳои бузургро даъват кунӣ. аз ин ҳам чизҳои осон аст. ба мисоли баъди бозиҳои калон 5 дақиқа вақтатро сарф карда фикри худро баъди бозӣ ба тамошобинон баён кун. ин ночиз менамояд, вале бисёриҳо фикри туро фаҳмидан мехоҳанд. ё ин ки масалан тасаввур кун ки Роналду голи задаашро шишта шаҳр медиҳад. ин ҷолиб мешавад. ту он голи бо усули қайчи задаатро дар ёд дорӣ? ман онро 100 бор дидам ва мехоҳам ки донам ки ту дар он лаҳза чӣ фикр доштӣ ва чӣ хел онро ба самар расонидӣ. ин ҷолиб мешавад. фикр намекунам ки кори мушкил бошад. барои мухлисон мавзӯъҳои футболӣ ҷолиб аст ва онҳо туро дӯст медоранд. ту баъди 1 миллиард обуначиро ҷамъ овардан чӣ ҳиссиёт доштӣ? аз ҳама марди обуначӣ зиёддоштаӣ? дастоварди хуб аст, вале ҳайратзада нашудам ростӣ. тамошобинон ба ман ва ба футбол мухлисӣ мекунанд. ба карьераи ман ки то ҳол фаъол аст. барои ман ин монанди масъулият шуд. на ин ки сюрпризе. хушҳолам, вале ҳайратзада нашудам. ман ҳам ҳамин хел. ҳар бор рекордамро мезанам. хушҳолӣ мекунам, вале ин чизи оддӣ бар ин мешавад. ҳа, ҳамин хел. одамон мегӯянд ки бояд ҷашн гирӣ. ман мепурсам ки чаро? ман ҳам ҳамин ҳиссиётро дорам. дар YouTube наворҳои тавсиявӣ аст ва он акси болоӣ дорад, медонӣ? бале. маро аз рӯи ҳамон аксҳои болои навор мешиносанд ва ба ту маслиҳате додан мехоҳам. аслан он ҷо акси рӯи худро гузор, вале вақте суратгирӣ даҳонатро пӯш. ман бо даҳони кушода аксҳо доштам, вале ба тамошобинон ин писанд наомад. аз ростӣ? бале, онҳо қабул надоштанд. фақат рӯят ва табассум бошад тамом. дарк кардӣ ба фикрам. агар акс лозим бошад, ин хел мон. не, инҷо 30 нафар моро тамошо доранд. акси хуб нашуд. саволи баъдӣ. шӯхӣ дорам. дӯстон, ба шумо суҳбати Роналду бо MrBeast писанд омад?
حتما در کامنت‌های فکرتون رو اویدی مهمونی نوبتی کریش بیان کنید و گویید که کی رو در آینده در مهمونی پودکست رونالدو دیدن می‌خواستید. با همین تمام تا نوارهای بعدی خیر دوستان.